салом алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз ба ҳаракати шавҳарам рафта орд овардан мода, ҳам хел финики гирифтану камтар писта, баъд нони танӯрӣ мегирем чанд қашид, аку орд гирифтем. иншоалло ки вай мекунам, хамир мекунам. наами орд мегирем алейка. бисёриҳо пурсидан ки ордтон чӣ хеле нишон тиен. наами орд мо истифода мебарем. 25 кило гаша гирифтан. 25 килош 750 рубл буд. амхали намедонам зяда қимат нашда бошам. пешам қаида мегирифтем. пешмақад шавар мерафтум база. ҳозир чун рафта харид карда мебиёям. бисёр чизоро ай супермаркетҳо мегирем. ами орда ай база рафта гирифта мебиёям. баъд амин писта гиран ай база мегиран. бай хеле финики гӯем ай база мегиран. беҳад амҷа финикош ба мазаи хуша хеле гӯем нағза. дӯстони азиз, азбаски имрӯз ма картошка қатъи гӯшти марғ бирён каданиём. ира ма заморозит кардагӣ будам. барои ки срок годностиш кам мондагӣ буд. заморозит кардамша барвақттар гирифтамаш. то вақти тайёр кардан ман гуфтам разморозича уже хеле мулоим шуда. азбаски имрӯз авқоти гӯем вай мехӯрем. жидки намехӯрем, авқоти сахт мехӯрем. барои ҳамин нон кам мерава. ҳамин нони танӯрӣ чӣ хеле намедонам меёран. агар ин имрӯз гармакай ба маззае мехӯрем. пагада уже намехӯрад хӯрдан. уже намедонам чӣ хел мешава ки дилгир мешава, дилгиркунанда мешава. детая ма ҳозир мегӯям заморозит кунам. ҳадина заморозит мекунам. 5 та гирифтагӣ буданд. якташам хе гарму гарм завтрак дахӯрдем. инша кӯдакҳо як лавша кандиян. дета гӯем ҳамин обед вай монда бегаҳда. инаша хе заморозит мекунам. ё ки пага мегирам, ё ки пага нон мекунам барои вай. қуртоб фатир мекунам, қуртоб мекунам. хати мест хай вай мекунам. кай ки дар кошид баъд мегирам заморозит бе яхтек шурӯъ места. пакети ман барои заморозит кардан. беҳад пакети нағзе магазини вай гирифтагӣ шуд. фикс прайс навистагина для записи. дӯстони азиз, дар инҷа ма камтар уборка кардам, паласа ҷамъ кардам, полни палисос кардам, тагои дивана ҷамъ карда палисос кардам, бороз кардам мондумша. ҳозир палисоса ҷамъ карда мебарам. камтар бозичаҳошона инҷа мондам. ҳамаш дигарош пакет дода балконда партуфтагиай. бовар кунед ҳамин игрушка, ҳамин ҷои помонӣ намеёвем. ҳамин хона ҳамин вест игрушка мешавад ки ҷоиро нигоҳ накунед игрушка. пастелни бельё имрӯз шуштан дар кор. ду комплекту бо ядута навлочка. ин курпаям шуштан дар кор. беҳад курпаи нағзай. чизай пададиялникаш намекунам. ам хеле бориш мекунем гӯем. сабука ки лёгкие баъд ҳичи намешава. амқа мешӯиш ҳичи намешава. размери евра ки ҳастай просинои ма бисёруш пададиёлником бисёруш размери амин двухспальниай евра дата дорум ба фикрам. адиёли калон овардагиам ай тоҷикистон. вая алиш карда меистам. вай ғавсай вай агар чиркин шава вай шуштанаш қинай. и ки вая шуштанаш осонай ҳам хеле гӯем истифодааш мебарем гӯем бор мекунам. кӯдакода бисёр бор мекунам сабукакай. барои ки вай адиёлчояхчон майдакай вай мешава. борш мекунӣ ё таги пошта мемонад дигар вақти ховуш вай гирифта болошта пушида намешава. ин калонае ки ҳар тараф гардаям борш кардан мегирӣ. то саҳара гӯем ҳамин бор карда ман нигоҳ карда меистам ки хунук нахӯрам. дар вақти хоб одам хунук мехӯра гӯем. ҳама вақт ино болошона кушода хом мераванд. ман постоянно шаби дароз нигоҳ мекунам ки боdo кадомаш ҳуяй. ба бисёриҳо мегӯянд ки отдельно кӯдак бояд хорава. ман намедонам. дили ман намешава кӯдакома отдельно хор кунам. барое ки ман шав то саҳар қатъи ино дар бари ноям ё нигоҳ мекунам болошон кушодагӣ нестай. мақсад натарсан. ҳама вақт қатъим ки ҳастан омӯхта шудагиам. дигар гар намедонам комната отдельно барои ё вай кунем. дилам тоқат намекунад. серано ман қатъи ино мерам хом мерам. барои ҳамин
ҳамин хелози номайда якам тарак мактабхони ақаллан синфи як дошавам баъд фикри адел нахол карданшона мекунем ҳозираша якҷоя мада гӯем спокойнитара да пеш чашми ма иҷада пастелиҳо ҳозир ма як партия дохтам стиральни машинада шуштестай ҳозир иноша гӯем ду бори дига мешава ба одеёла мешум имрӯз ай сартобигаҳа уборка стирка ҳозир вай мекунам полое мешум палисос ҷамъ мекунам полое мешум паласи ҷошта хушок карда меандозам баъд вай мекунам мерам карточкама қатъи гӯшту бирён мекунам ки уже вақти обед наздик омадааста шустра бояд ма кору кунам нодир нодир жолти ассалому гу синия бачаи ман фақат 4 машинки бисёр вақт тамошо мекунам ҳанодир ази ман вай кунам боло диванда хушо карда мешинам тамошо мекунам телевизора да баландӣ задем гуфта нависам ядакас телевизормон агар пастида мезадем игрушка кати зада оли шикастагӣ буданш ҳамхеле кададан телевизори пеши намона дастшон раса тамомда телевизор айдуд мебур телевизор чиай ҳамуда ино боло диванда шита бемалол тамошо мекунам заралшона мекунам гӯем да дуран модам спокойна ки телевизор намерасам телевизора устолои кухни ҳамаша бароварда балкон мондам ки болои устол буромада телевизора нарасам ҳамхел дӯстони азиз ҳозир ман тез мешам ай паи авқоти обед мешам ки дер шудааст дӯстони азиз дар ҷама картошкома қатъи гӯштон тайёр кардам гӯштам хеле чипереправай доштам намак сухой вай укроп гашнич красный перец дохтам хеле аралаш карда мондам ай ҳама охир ба гӯшта мепазам аввал картошкои мепазам картошкоям хеле просто намак кардам ҳамин каструлка чандо мепазам нағзае ки роған намепарада ҳар куҷо ай сковородка пастай ҳама ҷо роған мепарад ҷазира меша мепазам тез тайёрши шумода нишон медиҳам чӣ хел мешавад намедонам мумкин ки вай гӯшти мурғ часпа ҳамеша баъд мебинам ки мечаспад ба тай касрол барои ҳама ҳама охир мегум пазам ша гӯшти мурға дӯстони азиз ман картошкаҳои айнин зиёд чарпухтам кӯдакҳо қариб сер шудан дарами пеши гӯем плита мен бачаам бинем омада бистар рафтеста яфта ва то тайёр шуданша ҳамҷа сер мешаванд хостам ки камтар гӯшт бирён кунам болои дамонда вай кунам барам кӯдакҳо хӯрдан гирам баъд иша оста пухтан мегирам ҳозир намерасам 5 дона тошак андохтам намерасам камтар сахт шавад баъд тавос мекунем ки начаспада агар нав андозаи кофтан гирем мумкин часпа ё кити чам хале дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинем хайрияти начаспидак шуб пухтеста камка ки дига иста ози мегиремшон сирх шудияна рости гап намедонам пухтагиян ё не плитая паст кардагим дар 5 мондагишон дӯстони азиз инҷа шавҳармай кор омадан ман хеле кетчуп гирифтам барои обед ҳозир барои картошка бирён кардан овқати вай соус тайёр мекунем хичонак тайёр мекунанд бисёр вақт тез карда тайёр мекунанд майонеза махи соусу баъд қалафри тез меандозам руған гирифтанам хеле яктаю себ гирифтам барои кӯдако
ба дрож гуфтам гирин. Аям дрож ма истифода мебарам. Инҷа вай ношикиҳоам тайёр шид гӯем. Ношикиҳои мирғ чӣ хел бинен. Светаш хушрӯ омадай. Пухта хушрӯ тайёр шидай. Ҳозир ҳама картишкаҳои мондагира ма поле андохтам. Тайёр шидестай. Ина мебарам кӯдако хӯранд. Ман фикр мекунам ки кӯдакҳо сер шудан ҳаминҷа хурда адам пеши плита. охири он ҳамин мондаги чанд қай буд поле андохтам ҳамаша. Як бора пухта гирам. Баъд дуюм бора мамун чизоя почкаи мирға андозам. Тамом бад. Дӯстони азиз, охири онша андохтам. Картишкаҳом тамом. Намехашид. Дилаган дишти майда адерна. Дадаш омад, себу кӯдако да себ фрай карда додам. Бояде бо шоколаду вай овард. Сразу пешид. Дар даст гирифтам. Тамом охота намекунам дига. Ва озам гӯшт мепазад, тамом амхати ба ҷамъгир мекунам, рафта вай мекунам. Чишта обед мекунем, ба инҷои мафрӯза мекунам. Ситара ситара бинем чӣ хел уҷа рӯған парда да зир шид. Ҳамин хел шавҳарам барои хутуна вай тез тайёр кардам. Инҷа майонезу кетчупу қалафри теза майда карда андохтам. Барои хутуна чӣ мегӯянд мира? Соус мегӯянд, чӣ мегӯянд? Тайёр кардам. Тез ястай ки ман хӯрда наметавонам хали теза. Инҷа зелин дохтам духтаро. Ба маззатар шафта оз мебарам дастхона партон. Диюм лаганам тайёр шид. кофе кадом шаварм дам харид. Кадом мехоҳед дар бошад иштиҳоятон дӯстони азиз, обед карда шидем, ҳама ҷоя ҷамъ карда посудоя шута уборкома карда шидам. стиркоамам пашти тамом шид гӯем. ҳама ҷода кашол. Рости гап сушилка нестай хонада дар болои батареё дар ҳамин дарои шкафҳо кашол мекунам, пододеялникҳои калон ва ҳамин чизора. Якта сушилкаи ба қуввати хушрӯ гирифтаам дар кор. Дар ин видео дидум 3000 места, хеле сафеди хушрӯай. Иншоалло ки ҳамун нияти гирифтан дорум, якта гирему, нақдша гирем мегӯм. Телефон гирӣ рафтам, иншоалло ки ай ҳамун ё ай ин видео ай ягон магазини дигар даромада ай ҳамун сушилка мегирам. Барои ки сушилкаи хеле простой гирифтем. Вай шикастак. Беқувват ки ҳастан, ҳамун симакош вай меша, ҳуй меша. ин ҳамин хел дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ҳамин хел ба анҷом мерасад. ҳаминҷада раҳмат ки тамошо мекунен видеои моро, раҳмат ки лайк комментария мемонен, подписатсияро фаромӯш накунен. Барои пешравии канал раҳмат ҳаматонро як бори дигар. То видеоҳои оянда дӯстони азиз, фикру саволотонро дар таи комментария нависонен. ҳаракат карда ман ба саволотон ҷавоб медиҳам иншоалло. То видеоҳои оянда худо нигаҳбонатон бошад. хайр дӯстони азиз.